автори канал ягон каса ба ягон қонуншиканӣ даъват намекунад. чизе ки дар видео мебинед танҳо ба хотири дарс шиданай. Амада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Шарипов Муҳаммад. имрӯз гап мезанем дар бораи мешавад ки ирам вор законам бигем, яъне ки гангстер Ал Капон. як чанд факт дар бораи одам. пешаи видеоро сар кардан одамое ки хуб разбираться мекунанд спорта, шумо метавонед ки сум кор кунед дар ин кортон. ин корро метавонед анҷом бидиҳед ба ссилкаи дар комментария закрепи 18. бигзаред регистратсия кунед, фаромӯш накунед промокода истифода баред ки ба ёрдами промокод шумо метавонед ки бонус ба даст биёред то 6500 рубла. ссилка ва промокод дар комментария закрепи 18. яке аз номитарин гангстери асри 20 и буд Ал Капон. дар историяи криминалии Америка то ҳозира номи ӯ яке аз известнитарин, даҳшатноктарин гангстери ҳамон вақт ба ҳисоб меравад. ӯ контролировать мекард як қатор бизнесҳои ғайриқонунира. падару модари Ал Капон аз Неапл буданд. ва соли 1894 мекӯчанд ба Амрико ва қарор мегиранд дар Бруклин. Ал Капон фарзанди калонӣ буд дар оила ва як намуд психически расстройство дошт ки ин намуд одамо гирифтори ҳамин касал чӣ хелам бигум ғазабиян, хашмгинан ҳама вақт ва ягон правилае ки одамои оддӣ риоя мекунанд ӯ риоя намекунад. ин хел одам, яъне ки свои правила короче. якчанд вақт пас ба Чикаго меояд ва дар заведенияи тағои худаш Торио Вишибала кор мекунад. Торио яке аз калонтарин мафиоз буд дар вақт. Ал Капони ҷавон ҳамин қадар ба доверияи хеши худаш, яъне ки Торио медарояд ки ӯ дасти рости Торио мешавад ва як чанд бор ҳаракат мекунанд ки Ториоро бикушанд ва ба сабаби саломатиш Торио маҷбур мешавад ки аз кор биброяд ва полностью бизнеса зери контроли худаш мегирад Ал Капон. бандаи Ал Капони 26 сола дар он вақт иборат буд аз 1000 та ҷанговар ва ҳар ҳафта $300,000 ҷамъ мекарданд. ва агар шумо дар интересин боша ҳамин территорияҳое ки Ал Капон короша пеш мебурд, метавонед шумо ба уҷа брен ва иҷораи пеш бинед. шанс ҳастай бародаро. номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен метавонед ба ҳамин WhatsApp алоқа бироед. якчанд категорияи виза барои рафтани Америка кушода шудагиай. муташният кунед, мумкин ҳамун категорияе боша ки дар шумо подходит кунад. ва фаромӯш накунед, ин компания махсус Telegram канал кушодагиай. ссилкаш дар описанияи видео аст. дар уҷа ягон хабарҳои об шишид шумо дарак меёбед. кори гангстерии Ал Капоно ба ӯ $60 миллион ҳар сол доход меовард ва чандин та хонаҳо дошт дар Флорида ва Чикаго ки ӯро шабу рӯз охраният мекарданд. ба куҷое ки ӯ мерафт ҳамроҳи ӯ телохранителои яроғдор мегаштанд ва махсус секретни ход дошт дар отелои Чикаго. мисол мегирем дар метропол 5 комната забронировать шудагӣ буд барои ӯ. Ал Капон хеле зуд бозӣ мекард дар бильярд ва дӯстдории ӯ нисбати ин бозӣ аллакай дар вақте ки Вишибала кор мекард дар ҳамунҷа дар дили ӯ ҷо шудагӣ буд ва дар муддати як сол ҳамун қадар бильярда ёд мегирад ки чандин та турнирҳоро дар Бруклин ғолиб мешавад. ва шраме ки дар тарафи чапи рӯи ӯ ҳастай, ӯ дар вақти муноқиша аз Франклин Галучио мегирад. Галучио намемонен гу? ба яке аз информатсиё сабаби ҷанги ё ҳамин мешавад ки Ал Капоно нисбати зану хоҳари Галучио суханҳои қабеҳ мегӯяд. ӯро лақаб мемонанд рӯи шрамдор. албатта ки баъди маргаш дар вақти зинда буданаш ӯ дига лақаб дошт Али Калон. Ал Капон аз ҷиҳати сума нобуд кардан мастер ба ҳисоб меравад. мисол чӣ хел нобуд кардан дар назди спецслужба ва назди правоохранителои орган ӯ наметавонист ки суме ки незаконно ба даст меора открита сарф кунад. мисол сабаб савол ба миён меояд ки ты сумма вообще як ҷо ёфтести қадар расход кардести. Где деньги, Лебовский? обмывание меган русо бояд ки як сабаб бояд пайдо кунӣ ки вақте ки президента бугӯем ҳамиҷа даромад меорам. барои кори чӣ кор мекард? ӯ як чандта ҷомашӯхона мекушояд бо нархи арзон. ин намуд бизнеси ҳастае ки доходи ӯро точно гуфта намешавад. ҳамин хотир метавонист бигӯяд ки суме ки ман расход мекунам даромади ҳамуай. но ин бизнесҳо барои даромад сохтагӣ набуданд. шумо уҷа аллакай фаҳмидем барои чӣ буданд. ба он нигоҳ накарда ки Ал Капон худаш сабаби он шид ки Чикаго майдони ҷанг шид қариб бигем мешавад барое ки ҳар рӯз дар уҷа тиршапӣ мешид, не ки бо халқуро дӯст медошт. ба хотири оне ки ӯ бисёр сум сарф мекард дар хайрия ва дар вақти великий депрессия як чанд ҳазор одаморо аз гишнагӣ наҷот медиҳад. соли 1929 як чанд қатор столовой бесум мекушояд.
албатта ки хеле одама халқ дӯст медора ба он нигоҳ накарда ки мисол дар як тирпарона дар як ҷои дига чизае зато ними Чикагода бесплатни столовае ки ту метавонӣ барои просто бихӯрӣ биброи биёй. Реально ходи зуро штобе ки суми левиша нафаҳмона як ҷое ҷомашӯи хонаи арзон мекушоя ба хотири оне ки ҳар рӯз дар қадои раҳ ҷанги тирпаронаи халқ бадаш набина бесплатни столов мекушоя. Дар натиҷа ҳама доволни кори Ал Капон пеш рафтааст. Чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, Ал Капон як қатор бизнесҳои ғайриқонунӣ дошт ва ба ғайр аз ин бо сутунёриву контрабандагиам мекард. Яъне ки хай ҳамаш совокупност бизнесҳои ғайриқонунӣ мешавад. Не ки дар визитни карточкаш бизнеси қонунӣ буд. Яъне ки мебелфурӯш. бале бисёр одамо доз дар саршон фикр мекунад одаме ки қадар хайрия мекунад одаме ки ҳазор одаморо ай гишнагӣ наҷот метаву як қатор бесплатни столово мекушоя чӣ хел метавона просто як фурӯшандаи мебел боша всё равно хеле одам спецслужба меқапа ки леви бизнес мекунад бале бардоро спецслужба медонист ки и ғайриқонунӣ бизнес дорад не ки доказательства намеёфтанд ишам бугум бародаро ки дар бисёр ҷоҳо барое ки одама бубари бишнонӣ доказательства дар корае доказательства ида намеёфтанд медонистанд но намеёфтанд не ки суд мешава барои кишторои кадагишу барои хунрезониш не аввали солҳои 30 Ал Капона метавонанд ки ҳабс кунанд не ки барои одамкишиву бизнесҳои ғайриқонуниш не барои платит накардани налог барои ин юститсияи амрикоӣ маҷбур мешавад ки қариб ки ҳамаи нормаҳои демократира вайрон кунанд. Сардорӣ мекард ин компанияро фармондаи ФБР Эдвард Буер ки дар ҳамон вақти нотинҷӣ ӯ кор мекард. Суд соҳибкоре ки албатта дар қавса 11 сол ҳабс мекунад. Албатта ки ин кор як шумихе калон мехезона асобина аз тарафи сафедкунандаҳои хиди Ал Капон ва журналистҳои харидагӣ. Дар паси панҷара боша ҳаёти Ал Капон хеле ҳам талх буд. Дар Алкатрас бале бардоро Алкатрас мо дар ин бора видео кардагем ба подкастка мебурая будроин тамошо кунем ва дар ҳамун ҷамъ номи Ал Капона гирифтагӣ бидем ва дар уҷа и гаранигиш ҳама айбайн мерававу маҷбурш мекунанд ки ӯ борши кор кунад. Аз заключёниҳо ӯро босс мегӯянд, но аниқтараш босси швабрдор ва дар вақте ки заключёниҳо мехоҳанд ки аз уҷа бигрезанд Ал Капон отказ мекунад ва ӯ корча мехӯрад. Дар ин бора мо дар ҳамун видео гап задагием бардора каси тамошо кардагӣ набошад дар бораи Алкатрасай будроин тамошо кунем. ва дар ҳамин вақт мафиёзи пешинара памятиш безеб мешава оҳиста оҳиста. Вақте ки духтуро ташхис мегзаронанд дар ӯ сифлис дарёфт карда мешавад. соли 1939 ӯ инсулт мегзаронад. ӯра дастрочна озод мекунанд барои оне ки оҳиста оҳиста баданаш қисм қисм парализован мешид. 25 январи соли 1947 Ал Капон мемра аз инфаркт ва воспалении шуш. фикри ақидатно бардор дар комментария дастнавис кунед. Видеои нама интизор бошед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.